алейкум бачаҳо. Ҳозир инами як сайргашт кардастам. Пас аз кор хона рафтастам ва инамҷо дачаҳо ҳастанд. Инам хеле дачаҳо ҳастанд гирди атроф. Ва як чиз дар ёдам омад, кайки мо дар Россия будем. Хулоса Подмосковияда кор мекардем. Дар ҷоҳои дачаҳо ҳар гуна кор мекардем. Криша, муриша, аз сари хона то охирша. Хулоса пас пеш аз кор ёфтан як мебуромадем, пеши ҳамин дачаҳо мерафтему, дод мезадем. Хозяин, работа есть, работа есть. Хулоса ҳамин велико кати дар Подмосковия мерафтем. Ба худо ки як азобоям буд ки ҳамон вақтҳои шукри худо, вақтҳои хуб буд. Мерафтем ҳам хеле хозяин, работа есть мегуфтем, фаҳмидед. Пас як хелош мегуфтанд ки биё, як хелош мегуфтанд ки не. Пас уям як хелош безор шуда буданд. Ҳамин саҳар кади одамо мерафтанд кор мекуфтанд. Пас як бор як рӯз қапи даима мега ки ну чо работу нашел. Гуфтем да, нашел. Гуфтем слава Богу мега, фаҳмидед. Даш хоть поспать мега, фаҳмидед. Ҳамон вақт дар ёдам омад. ҳозир ҳаминҷо мегарди, як чиз муқоиса мекунӣ, ки ба русияш бо сравнивать мекунӣ. Дачаҳои Россия, дачаҳои Шотландия. Ҳамин дига ҳозир намедонам айни ҳол чӣ гапу хабар бошад. ҳамин гуна кор мекунанд ё ки намекунанд мардум. Лекин дар Россия, ҳамон Подмосковия ки мо будем, ҳамон вақт ҳам хеле хулоса кор мекуфтем. Баъд як ҷода хом мекардем, як хонаи дача як рӯз як хонаҳа кашда, як чанд кас, 5 кас, 6 кас хоб мерафтем. Хулоса ҳар бега як кас, хулоса ҳамин 7 кас, намедонам чанд кас, 6 кас ба фикрам будем. Ҳар як кас хона ба хулоса бегонӣ пас аз одамое ки кор ба мебиён хӯрок тайёр мекардам. Дегои калон, оши ништякский, як хеле бо сум тратид накунам гуфта, сум харҷ накунам гуфта, шӯрбо мекарданд. Шӯрбо ака медоне, ҳамон оба мерези, як десета гӯшт мепартои, дигар осон айда. Ана ош палав кардан каме вазминтар аст. Ҳамин буд. Худо мегум. این روز ما کی تمام شده باشه. خیلی مهاجرت نمیدونم. مهاجرت هم خوبه، لیکن با یک شادی نیکی کتی با یاد آوردم ده همیرا. کو کسی که در روسیه ما نویسن التماس چخیره در روسیه هازی. ما در روسیه 4 سال نبودم، 3 سال نبودم. سلام علیکم. زنده باد هر یک توجیک، زنده باد هر یک مهاجر که در خدمت دولت هست، که در خدمت اویلش هست. باور کنید غریبی درد سخت است. غریبی در حقیقت درد سخت است. هر یک مهاجری که دور از وطن، دور از پدر مادر کار و فعالیت میکند و یک جهاد میکند. باور کنید جهاد است، فهمیدید؟ خیلی عذاب سخت است. زنده باشید.